Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Мана мошин бозори Хуҷанд, нарху навои Лабо ва дигар хел мошинҳои наво мекунем. Яктига лайкои монтон, обязательно каналро подписаться кунтон. Мошин хароб бошад, мана ва тамошо кунтон, чӣ хел мошин нархо бошад, мана аз дар навор мегирем. Ами Лабо сар мекунем видеоро тамошо кунтон. Солаш 2014 88 000 сомон буда, савдоя мешудааст дӯстони азиз. Номеро телефоншон 92 602 64 46 дӯстон азиз, мана номерашон. Мотораш инжектор дӯстон азиз. Кадомтон агар мошино маъқул бошад, агар занг занед. Чорта баллони нав дорад дӯстон азиз. Яке шиноса лабош буд, савдо шудааст уже. Мана бу якта дигар лабои фурӯшӣ. Нархаш 50 000 сомон аст. Мотораш чӣ хел ака? Мотораш простой вагон. Мотораш простой вагон. Солаш ҳам? Солаш 98 бор тунука нав балон сасаниш нав сифон. Аҳа, сасану нав ки. Аз салонаш ҳам нишон медиҳем дӯстон азиз. Номеро телефонашон 92 803 33 63 дӯстон азиз. Солаш 98. Мана ин бортош ҳар майдатараш аст. 50 000 сомон нархаш арзон лекин. Агар маъқул бошад, ҳамин номерба занг занед. Лабои арзон гуфтаги одамова. Чорта баллони нав дорад, ҳама ҷош нафа нафашти. Постидаги постиги ҷош нест. Лекин борташ кӯтатараш ин дӯстон азиз. Нархаш зато арзон аст. 50 000 сомон ҳамагӣ. 50 000 сомон, 98-yil aka, мотор простой. To'rtta баллони yangi. Чорта баллониш нав. Бу якта дигар лабои фурӯшӣ, мана мотори инжекторики. Солаш 2017 вагон, чорта баллон нав. Документош ҳая бакрам? Ҳа, документош ҳамаш солона бу хел ваяшамай, тенташамай дӯстон азиз. Нархаш 95 000 сомон, нархаш бо арзона мешавад. Номеро телефоншон 92 877 77 74 дӯстон азиз. Мана ин номерба занг мезанед агар маъқул бошад агар. Мана аз ман дарами салонаша бинед дӯстон азиз. Ду электропакет дорад, хел салонаш. Хай как всегда лабо ҳамаш як хел пас салонашон. Лекин топ тоза мошинча мана. Аккумулятор тагош мана дӯстон азиз. Тосидаги постиги ҷош не, мана ин баллонош. Тенташа, тенташ, напана тенташ мана. Асинкопка дорад. Ман фикрам ҳамон тент пенташам метиҳад, як фурӯхтаги будам. Нархаш 95 000 сомон муомила шай. 95 000 сомон савдо bo'lar ekan. 2017 to'rtta ballon yangi, dokumentlari 1 yillik ekan. Dokumentlar 6 sola. Mana ин тарафа кадом мошин савдо шуд дӯстон азиз. Mana ин сечка савдо шудааст 46 000 сомон дӯстон азиз. 46 000 сомонга савдо bo'ldi. Mana сечка савдо шуд 46 000 сомон дӯстон азиз. 46 000 сомонга барака bo'ldi. Сол мотори инжектори бо якдигар лабои фурӯшӣ, солаш 2012 дӯстон азиз. Документош ҳами? Документош будааст дӯстон азиз. Чорта баллон нав дорад. Мотори инжектор. Лекин асинкофта надорад дӯстон азиз. Гуфтам она ду электропакет ҳам дорад. 918 64 02 46 ба агар маъқул бошад, агар занг зада харидорӣ кунед мумкин аст. Ин бортош. Микроавтобусча 75 000 сомон, автомат коробка. 75 000 сомон ekan. Mikroavtobuscha дӯстон азиз. Вообще мошинча хушрӯ аст неги. Необычный. 75 000 сомон ekan, savdo bo'lar ekan. Полный full дӯстон азиз мошинча неги. Не бento. Номеро телефонашон 92 759 аҳа 86 86 86 86 86 86 дорад. Вавилон. Ҳа, Вавилон. 92 92 Вавилон 92 намешавад ки? 98 ҳа? 918 ми? Ҳамон якта номер монни бас. Маъқул бошад. Солаш чанд? 2012 дастана. Ким унаки ekan? Mikroavtobuscha. Мошинча беҳтарин. Бо якта дигар лабои фурӯшӣ 55 000 сомонӣ савдо мешудааст. Солаш чанд ако? 2008. Без ансинковка дӯстони азиз. 55 000 сомонӣ боз арзона мешавад. 55 000 сомон савдо бурар экан. Саломаш. Ҳо мана бош. Ака номро телефон чанд буд? 918 22 24 00. Харидор бошад марҳамат. 55 000 сомон лабои фурӯшӣ. Солаш чанд гуфтед? 2008 солаш. Мотор инжектора? Мотор инжектор. 55 000 сомон. Савдо бурар экан лабоча. Хондай Аванта ба фикрам савдо шудагӣ мана бурафтааст. Ака Аванта савдо шудми? Чанд ба? 84 500 сомон савдо шудааст. Ба фикрам тарафҳои Душанбе меравад. Рост сай кунед акун. Нигам нест. 84 мегӯд, 85 мегӯд. Как будто бо якта дигар лабои фурӯшӣ дӯстон азиз, вагон 2017 баллонош нав мехоҳед? Минималный хулоса 80%. Документош ҳаме? Нархаш чанд буд? Нархаш 85 000 сомон. Мана мобилаш шудааст мана. Ки ба ҳамон лабо маъқул бошад, ба рақамҳои телефон занг занед. 92 ҳозир ҳозир 713 22 05 мана. Ана ин номер. Ин ҳолати салонаш дӯстон азиз. Одамое ки лабо мепурсанд барои шумо меомад. Асинковка надоштааст низики. Асинковка ҳаме хубтон бо? Ёфта метида? Агар харидоро бошад, агар асинковка ёфта метиҳанд дӯстон азиз, неки мана бортош тосидаги постидаги не дӯстон азиз. Ман хи занҷирча бошам мана. Ҳолаташ беҳтарин. Одамое ки 06 съёмка гуфтанги буд, мана 06 якта 06. Мана якта 06 22 000 сомон будааст нархаш. Солаш чанд? Солаш 87. Номеро телефонашон 92. Мошин баъд завод якавра дурнош родной краски. Ягон хел краска праска кардагитон не? Ин мотор 011 ини худаш. 011. Номеро телефон 92 774 66 78. Дуюм номерашон 92 775 75 07. Ин солати саломаш. Салон латтагӣ. Инем шои салон. Ҳама ҷош радно яъне худаш досен. Ки ба ҳамин 06 маъқул бошад, номеро телефонам мондам. Бемалол занг зада харидорӣ кардан то мумкин аст. Мошин бозори Хуҷандба мошин қарор дорад. Мошин як гала.